Салом, бинандагони азиз. Имрӯз мо қарор дорем дар бозори Корвон, дар магазини тилло, яъне ки тиллобозор. Ана дар тиллобозор ҳамаи маҳсулотое ки ҳастанд, истеҳсоли Тоҷикистон, заргарии Тоҷикистон, Италия, Турсия, ҳамаш дар ҳаминҷа ҳаст. Турецкий, Дубай, турецкий. Марҳамат. Амир, я чи апа? Куҷо шид, апа? 585 яна. Пробой 585. Истеҳсоли куҷоан ё? Истеҳсоли Турсия. Турсия. Айҷош чи? Чиша гап за, апа? Арабистон, а? И гарданбандоям ҳамаш истеҳсоли Италия, 585 проба. 585. Ҳамаш дорои ба сифата, ҳамаш ташхиси Тоҷикистон гузаштагия, надзор ҳамаша проверка кардагия. Ҳамаш пробаи 585 ташхиси гузаштагия. Ки беҳад на. Истеҳсол 750 сомон. 750 сомон. Пробашам 750. Якум рядаш 1 граммаш 750 сомон мешавад. Дуюм рядаш 1 граммаш 850 сомон мешавад. Ин тараф ҳамаш 585, итальянский зелёй. Ҳамин тараф чанда? Анак нав расидем. Ҳа. Гап занед. Ҳамин тараф ҳамаш, и витрина ҳамаш пробаи 585, истеҳсоли Италия. 1 граммаш 550 сомон мешавад. И гарданбандоям ҳамаш дорои ба сифата, ҳамаш ташхиси Тоҷикистон гузаштагия, надзор ҳамаша проверка кардагия. Ҳамаш пробаи 585 ташхиси гузаштагия. Ки беҳад на. Турсия, ҳамаш дар ҳаминҷа ҳаст. Турецкий, Дубай, турецкий. Марҳамат. Духтара, куҷа бин, як бош гап занем. Ку нархҳои ҳаминро гап занем ё нишон дода, даст қати нишон биде, ки ҷа биё. Ё ҳамашон. Нишон биде даст қати, ки бифаҳмем. Ама чандиянам ё? Ё ҳар хел мебаранд, вобаста ай граммашон. Чанд граммаш чанд сум, як гап мезанем? Например, 10 граммаш 5500 сомон. Ина 10 граммаи ҳамин зиреҳое ки шумо дидесте, 5500 сомон нарх доштааст. Ё ҳамаш итальянский модел. Моделишон ҳамаш итальянский, новинка, новинкаошон анаме будастанд ҳамаш. Ина агар пештар барем. Иёш чи? Ёшон намирам, пробошон 585, лекин тиллошон сифр. Я пробошон 585 аст. Кадом подписчики ба моро гап зад, ки тиллои пробаи 585 гап занем. Ина марҳамат, тиллои 585 зиреҳо ҳастанд. Ёш чи аст? Ё ҳама итальянскиянд? Ё ҳамашон моделои итальянскиам. Ҳамаи моделе ки ҳозир шумо дар ҳамин ҳаво мебинед. Ҳамаям ё итальянский вариант. Модели Италия новинка. Ҳамаш новинка, на? Фақат ина ёж истеҳсоли Тоҷикистон. Кадомош? Ана яки нози нишон мета ахирон, инами ахирон истеҳсоли Тоҷикистон, пробаш чанд? 583. 583. Ина ёж уже дастбандашон. Бо ана ҳози инаи поён, анами аз анами вех сар кардагӣ то инҷо дастбанда, на ҳамаё? Ё дастбанда. Пробаи чанд хатия? Ё ҳамаш 585. 585. Пробашон 585 даста. Нарх ё вобаста ба грамм шуна, я? Ина ё ҳастанд, ҳам дубайский ҳаст 750 пробаш, ҳам 585. Ҳам пробаи 700 чанд? Ина ёш 750. Ина ёш, ҳам 585 дорад, ҳам 750. Ҳам пробаи 500 чанд? 585. 585. 750 Дубай. Бо Дубай гӯшта 750 проба. Ҳама ё новинка, на? Мебарем. Ай тараф тараф чалошон сар мешавад, чалошон. Ё чи, ё итальянский? Ҳамаи моделҳое ки шумо дидесте, ҳам ё итальянский будастанд. Ҳозира замон ба нархи дастрас. Ина еш уже арабия. Аз кант иҷара бикунем. Ин нархҳоеро як гап мезадин, амира, ами ақаллан ами болоро. Боз ами новинкот Ё ай кадоман? 3000 сомони гуло боло мешавад. 3000 сомона? Ай сета боло мекунад. И калонаш уже 5-6 ҳазор боло мешавад. Акай Муҳаммед. На марҳамат тамошо кунед, коммент нависен ки кадом гӯшвор, дастмона ё ки занҷирбанд ё чала комплект ба шумо маъқул мешавад, мо ба шумо доставка мекунем. Ё истеҳсоли куҷо? Ҳамаш ҳамон итальянский. Ҳамаш итальянский? Инаи дастмоноша. Баъд комплект выбор карда мешавад, комплект гирифта мешавад. Ё ҳамаш итальянский, 750. Инаи ки Поёнаш Гразела. Поёнш Гразела буда? Брендви Гразела, у поёнаш. Истеҳсоли куҷоан ё? Италия? Италия. Инами якум рияда. Брендви чиз. Ина. Ина бренди Италия. Ин нархошон ай грамм зависит мекунад, апа? Нархошо Намебиёй, биши баъзур, апа. Намебиёй. Ин тараф ҳамаш Шинем баъзур, наме. итальянский изделия. Пробаш 585. Ями Ина дар интернет ози магазини мо савдо меша дига. На марҳамат. Амирият нози мегирем ай торт, нами ки дидестен шумо. Итальянский. Итальянский бренд пробаи 585, а? На касе ки духтаракҳои хушрӯ биён, тез тез заказ кунед, чизоро бигиред. Марҳамат, ҳамаи брендҳо ҳастанд итальянский. Аинҷо новинка, на? Ҳамаш новинка. Ана ирияча мегирем. Ёам итальянский, апа? Соати бриллиант. Соати бриллиант. Соат бриллиант. Инҷа чалаҳо ҳаста. Ё ҳам итальянский, ана? Комплект, ана? Гӯшпор, чала, кулон. Итальянский. Ҳамаш 585 проба. 585 проба. Уну рядаш ба бриллиант сариш. Ёшам? Ё Бриллиант везде. Ё бриллиант, ана? Оз як бор дига соати бриллианта бигирем. Ина соати бриллиант чанд буда нархаш? 28 000 сомон. 28 000 сомон буда соати бриллиант. 55 грамм. 55 грамм будааст, 585 пробаш. Анаям авинка напа? Ҳамаш изделие бриллиант. Ё бриллиант, ана? Ами дидаш? Ҳамаш бриллиант ина намошо.